дар паёми имсола чун ҳар вақта тамоми соҳаҳо пурра таҳлилу баррасӣ гардиданд ва аз ҷумла ба соҳаи маориф низ як таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. Албатта сохтумони ва бунёди иншоотҳои бузурги соҳаи маориф хуб боз ҳам баланду тақвият додани таълими фанҳои хориҷӣ, яъне забонҳои хориҷӣ, хуб баланд бардоштани илму техника ва инноватсия ва ҳамзамон соли инноватсия эълон гардидани соли 2025 ва баланд бардоштани маоши вазифавии соҳаи омӯзгорӣ ва соҳаи маориф аз зумраи он таъкидҳое буданд, ки дар паёми имрӯза ироа гардиданд. Албатта ҳамаи ин заҳмату талошҳо, ин дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар мо аҳли илму маорифро бори дигар водор месозад, ки дар иҷрои рисолати омӯзгорӣ, дар таълиму тарбияи дурусту мақсадноки насли наврас боз ҳам ҷиддитар корро ба роҳ монем ва албатта наслеро омода ва ба ҷамъият пешкаш намоем, ки он дар хури замон бошад ва тавонад ояндаи дурахшони тоҷикистони азизро таъмин созад.